Салом алейкум, хуш омадед ба канали Ройгон Авиа. Бародарои азиз, чӣ хеле ки дидесен 75101 регион Душанбе автобусои Asian Express расо рӯзи 14 ноябр автобус сафар мекунад Хуҷанд Душанбе прямой рейс автобусои давлатиай ва медонам ки тамошо кардесед аз дасти ман руғанай бародаро ногуфта намона нафарое ки харидорӣ мекунен айкаса Ройгон Авиа аз автовокзали Котельники автобусои давлатӣ қатӣ фақат мехоҳед сафар кунен мебиен айкаса харидорӣ мекунен ва расо рӯзи 14 ноябр аз тарафи ширкати Хуҷанд Транссервис ҳар як харидоре ки чиптаи автобус харидорӣ мекунад 3 литр руған дода мешава и дастгирияи хайриявӣ яъне ай тарафи айноми акай Бахтиёр ҳар як нафаре ки аз каса харидорӣ мекунен чиптаи хитона ва расо рейси рӯзи 21 ноябрда 5 кило шакар и ҳамчун хайриявӣ закоти мол закоти коре ки яксола ки мо ҷамъбаст кардем як моҳи дига монда то ҷамъбасти соли 2023 ра ба ҳамин хотир мо ба як хулосае омадем ки ай тарафи мо ҳам каме дастгирӣ шава барои шумо ва ташаккури зиёд миннатдоргии худмона ба ҳама подписчикҳо ва тамошобинони канали Ройгон Авиа мерасонем ки боварӣ карда харидорӣ мекунен то охири декабра ҳар ҳафта рӯзои сешанбе ҷумъа рейс мешава аз автовокзали Котельники ба хатсайри Хуҷанд Душанбе Регар шумо метонен занг занед пешакӣ ҷои худтона бронировать кунен ё ки нафарое ки дар метро Котельники наздикен метонен биен аз касса харидорӣ кунен ва спосгузории худмона дар якҷоягӣ дар комментария менависем ки акай Бахтиёр бетараф наистод ва дастгирии худша дареғ надошта ҳар як рейси ояндада ҳар як шахсе ки боварӣ карда мебиёд харидории билети автобус мекунад аз тарафи канали Ройгон Авиа ва аз тарафи ширкати Хуҷанд Транссервис аз номи акай Бахтиёр 3 литр руған 5 кило шакар дастрас мекунен и дар дохили чиптаи шумо ҳамчун хайриявӣ ҳисоб карда мешава ва ногуфта намонад ки нафарое ки ҳуҷҷат надорем бародаро 3000 ҳаракат кардем кӯшиш кардем шофёро қатӣ ки то ки дастгирӣ кунанд шумора 3000 ва нафарое ки метонен возвращение народи нагирен хубташ возвращение народи нагирен ва бениҳоят зиёд комментариҳо мешид дар бораи багажо ва мо ба як хулосае омадем ки охири солай дар ҳамин охири сол як багаж чанд килое ки набоша фақат ҳамон қадре ки шумо худтон бардоштатонем ва дар граница азоб накашем бародаро ҳаракат кунен то 30 килора як багаж фақат ба кадом хотир як багаж мегем як багаж як сумка то 30 килора ва 5 кило ручной хурданӣ метавонем бигирен ройгон бародаро вақте ки мебиёен 2-3 сумка мешава баъд мегӯен 30 кило гуфтаген дар видео агар 10 килои ҳам боша 15 килои ҳам ки боша 3 сумка кишид як сумкатон платни мешава 100 рублай килош ба ҳамин хотир кӯшиш кунен ки як багаж то 30 килора гирен то ки ягон саволои зиёдӣ нашава ва дар границаҳо худтон азоб накашен границаи Россия Қазоқистонда шумо намефрорен багажотона фақат Узбекистонда таможня яъне лента худтон мегзаронен вақти таможня гузаштанда лента мегзаронен бо автобус мегзаран мешинен сафар мекунен прямой то Душанбера нархи чиптарам ногуфта намонад ки бисёриҳо савол метавонанд ки нархи чиптара намегӯй нархи чипта 9000 ай дар дуруи билетон 3 литр руған ва 5 кило шакар ай хайрияи худмона иншалло ба ҳар як фарди тоҷик мо мерасонем автобусое ки чӣ хеле ки дидестен Asian Express ҳастай автобусои Устранс ҳастай автобусои Хуҷанд Транссервис дар ҳолати беҳтарин қарор доранд мебиен ай пеши мебинен бародаро билети самолёт кадмое ки шароит дорен дар ҳақиқат 20 боло ай 24-25 ҳазор кадмое ки шароит дорен билети самолёт харидорӣ кунен парвоз кунен ва ин ман пешкаши шумо мегардонам ҳамон нафарое ки дар ҳақиқат шароит надорен буҷет надорен ва ба душворӣ пул ёфтаген автобусои прямоида метавонен сафар кунен ба нархи дастрас 9000 ай нархи чипта ҳуҷҷатотон кӯшиш мекунанд шофёро ҷавоб диҳанд нафарое ки беҳуҷҷатен ва дар ҳақиқат кадмое ки регистратсия ва патент кардагӣ нестен 3000 қатитон гирен ё ки возвращение народи нагирен то ки ба мушкилот дучор нашен рӯз то рӯз мо кӯшиш мекунем ки беҳтарин шароитҳоро барои шумо фароҳам бигардонем мебиёен ай пеши салонша мебинем беҳтарин дар беҳтарин шароит қарор дорад салонаш
و بهترین شافیورها خدمت رسانی میکنن و کلاسای خودتون دریغ ندارین، دستگیری را فراموش نکنین. زنگ زنین پیشکی نفرایی که راه دور دارین جای خودتون برانی رو وقت کنین. فراموش نکنین 3 لیتر روغن هر یک شخصی که همین روز عبارتاً خریداری میکنه چیپتای اتوبوس از автовокзали Котельники. فقط نگفته نمونه که برادرها وقتی که از دیگر رقم‌ها خریداری میکنین رقم‌ها را ما مراجعت میکنیم همین رقم‌ها که خریداری کردین و اومدین پریامای کس رایگانه و خریداری کردین و همون آدمو داخل داره +7 999 826 84 85 +7 925 899 86 81 میتونین پیشکی مراجعت کنین جای خودتون برانی رو وقت کنین یا که اومده از کاسا ببینین اتوبوس در کدام حالت قرار داره بعد خریداری کنین تا که با فریب نیرنگ ماشینیکو دچار نشین. ژیوی کم بیدار شین برادرها، کم بیدار شین، سوالا باشه زنگ زنین پیشکی سوال کنین با کدام اتوبوس شما سفر میکنین تا که وقتی که میبیوین شما را هم در یک با نسترین خوب سفر کنین، ما هم با یک نسترین خوب خدمت رسانی کنیم شما دا. تا دیدار آینده هر هفته روزهای سه شنبه جمعه خوجند دوشنبه ریگر ریس میشوه. به تشویش شما میتونین بیاین خریداری کنین و سفر کنین. به طرف نباشین، دستگیری برای سپاسگزاری خودتون کامنتاری رو نویسین. اکای با اختیار سپاسگزاری میندارگی خودمون بیان میکنیم که بهترین یعنی خیریوی خدشه دریغ نداشته برای مسافرایی که سفر میکنن با اتوبوس پیشکش کرد. خداحافظ، ما شما را انتظاریم در автовокзали Котельники.